крапива ин беҳтарин аст. Ина чой нӯшед, ма شاید ضرر не ҳеҷ вақт зарар. استاد метавонад зарар кунад? دیگر نخور ҳеҷ вақт зарар намекунад. دیگر نخور خوبتر شو بیچو شما نخور оби шӯи саманӯшен ягон гап нест. Хуб боз гап зана. خب почом дастам биш дора. Ҳеҷ гап нест. دستتون گرفت ҳеҷ гап нест. Боз я секунд бесте кане чо маза май хелиш дасте Не, استاد. ако ҳеҷ вақт дар як қил гирифтан таъсир намекунад. Инам хаста шудагие барои ҳамон. Ман беҳадам имрӯз мондаи баъд шудам استاد. медонам охир як кам тароҳат ки ҳеҷ гап нест. Бисёр нормал. ин чи استاد ин ин ҳамаш тоза, бисёр нормал. неш мо дасти мана қапидем. ин пулс аст, дилат хушрӯ. ҳамаш нағз. ҳамаш нағз, ягон гап нест. Мана мешава як лаҳза хизм. не. ягон гап нест. Ин як қиртини чикунам. این استاد بدونید چی بخشش شد سماونوشن یا این ягон гап нест. Ин ман با زبان تاجیک мутахассисим ку чо крапива чойкака ва ин душица ягон гап нест. хуб чикор кунем? Тамом? تبریکاتو Не استاد табрикот оз як лаҳза оз як лаҳза табрикот аз сар намегиред. монда шудаге. ҳамин танам хеле биш када истода. не ҳеҷ кадом мекунам. ягон гап нест. مشتزم не ма як бур айҷон хизм. о я ҳавои тоза бра. тишин ма як айҷон мехизам. ҳавои тоза. баъдо баш мо чӣ хел мекунем аз абс. یک دخواسته ман ҳеҷ гап нест. хаста шудаге тамом. استاد هیچ این چه علف بود؟ این چه علف بود؟ ина покути буд. ها ина покути чойкаҳак. покути душица меган. ҳеҷ газанка крапива. хуб. ма یکی سو تاسب دارم شای پیش мара гӯш кун. мара нигоҳ кун. мара нигоҳ кун. каҷон ҳеҷ кунам мекунад. не мара нигоҳ кун. ayri giyon boş olsun не ҳеҷ нест. ой хунакаса. oy yine oy xına ne ustad şuma dilton dur nara bay xuda xudi peş ay şuma ram gufte sabab не хаста шудага ҳеҷ саду фарм мегзара ин ҳеҷ ягон гап нест. kamtar ba xud omadi конечно ҳамаш на чине ustad чине ҳеҷ гап нест. ягон коли таърихи гиёҳшиносӣ аз хотире ки ин барномаи соли нави мелодӣ буд. не таърихи гиёҳшиносӣ он исбот накардааст ки масалан ягон каса залал карда бошад. استاد این برای شما یک ҳазлу шӯхӣ соли нави тараф буд. рамад табиби хуш аст, табиби волида аст. dar 10 soniya ustad aрақ кардине бинанда азиз арақ кардед майли аҷибаш дар ҳамин ки дар ҳақиқат табиб ҳастед. бинед ки чӣ хел тез давида мана соз кардед, мана ҷур кардед. aрақ тона тоза кунед ustad ба худо aрақ кардед ustad эҳсосоти хурсандӣ аст. чи аст ustad бале эҳсоси хурсандӣ шинед. бале ташаккури зиёд. ustad рости камтар тарсидед ба не натарсидаму мо табибон наметарсему эҳтиёт мекунем. ма аз гиёҳи шумо чашидем Дуруст. акнун шумо гиёҳи моро дида баред яъне гиёҳҳои саволу ҷавоби мора. саволҳо ҷавобҳо як савола интихоб кунед ustad ихтиёр дар дасти худатон хуб барои мо иншоалло фарқ надорад ҳозир ҷавоб ҳастем. як саволаша хонед. марҳамат шумо хонед. шумо боре хато кардаед дар ҳаёт ҷавоб надед ustad ҷавоб тайёр. ҷавобатон тайёр аст бале саволи ustad ташрифзода Бале. шумо боре хато кардаед дар ҳаёт Бале. хуб ҷавобро мебинем бале не ин ҷиноят аст. бале аз номи худ ва аз номи ҳамаи ҳамкасбони азизам ки дар ҳақиқат касби пурифтихорро мо яъне дорем ва сазовор ҳастем табрик мегӯям.